тамошобинони азиз нигоҳ кунед, на танҳо барои хитон киртапоча ёфтум, балки барои духтаракотонам. Ина диден чӣ хушрӯчаян. Киртапочаи паплинак сабукак хушрӯаки духтагие ки ина каседа дар корай бо нархи дастрас 40 сомон марҳамат интихоб кунен, доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апай назокат. Нигоҳ кунен як борак духтуш ҳар хелае я иҷада биненда ҳам кристианка духтагиай ҳамине хеле ва як духтагиай хулас чанд модел дорад то 6 сола размер ҳастай нарх бошад 40 сомон. Киртапочаян ҳамаш бо почаш ҳамаш вай дорад духтарако резинка дорад диден аҷоиб хушрӯча паплинакои сабукак рақамашонам мемонум каседа дар кораи духтаро муроҷиат кунен. иҷада занҳои азиз барои хитонам апай назокат киртои фасон овардагиай двойкои хушро овардагиай ҳатман аз ҷудогона навор гирифта нишонтон метиҳам. Двойкои хушрӯву арзон овардай апай назокат як боракак биненда духтаро инора паплиношон ғавси хушрӯай фаҳмиден ира бинен белмандояйда паплинош ана баданаи глоша бинен глошам фасонакай размерош бошад ҳамаш ҳастай почошонам бинен чиқа хушрӯ духтагиай кишоти фасон то 6 размер ҳастай ина двойка мепурсида бошен духтаро пеши апай назокат биёен нархам қимат нест 130 сомон духтаро дар 130 сомон шумо ана мехед двойкачои фасон айҷои апай назокат пайдо мекунен. Духтарако ин аднатонишам ҳаст ишам размерош ҳастай белмандои ғавси хушрӯай мана расветкошам бинен чихе фасонакай ҳамёям то 6 размер дора нарх 130 сомон. Ана и моделша бобинен и моделшам фасонай даётон боша и дар велюр буд ку ана ҳози боша дар паплини белмандо омада и модел нархш ишам 130 сомон. Бовар кунен духтаро фасони бадай интихоб кунен доставкатон мекунанд бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апай назокат иҷа интихоб зиёдай шумо омаден бо аз наздик мебинен инай болобдагио чанд сумай озиваёшам нишон метам. Двойкои фасони апай назокат омадагиай духтаро успед кунен тамом нашида харидорӣ кунен. Нигоҳ кунен да чанд наму двойка овардагиан ҳамаи ҳамино 120 сомонӣ мана иш 8 фасонай иш 8 фасон паплинакошам баъд брукоша бинен кишоти хушрӯ духтагиай материалошам фасонай нархаш 120 сомон. Размеротонам меёбен духтаро марҳамат интихоб кунен доставкатон мекунанд мана бинен сангчадоршам ҳастай бе сангчашам ҳастай ози шумода ана и моделшам нишон метум биненда и моделшам хушрӯчай ишам 120 сомон. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза дай апай назокат 9-ум қатор. Духтаро медонам агар омада натонен бинависен шона инамҷа чизе ки мебинен доставка дора борош ҳамаш новинкая ина ёш чанд сумай ияма ина иям 120 сомонай духтаро интихоб хулас зиёдай. Ира бинен духтаро чихе тигракои фасон овардай апаи назокат ира бинен остинакошонам хе сангча дора кай пешаш сангча дора аҷоиб хушрӯ нархошон 140 сомон мана чанд намо тигровка омадагиай 140 сомонӣ духтаро ино материалошон доингай марамад ина пешакоша бинен чихе хушрӯ украшения кардагиай каседа дар кор размеро ҳамаш ҳастай ба ҳазур интихоб кунен баданай болопӯшакошона бинен духтаро идусад чанд сума болопӯшакай иноям 140 сомон шудагиай марамад духтаро бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апай назокат мана ваяй белмандояй материалошона фасонай ва инай киртарам бисёриё мепурсанд ина апай назокат овардай и вишивкаи пешакшам инаҷа остиншам хича бинен чихе хушрӯ ишам 140 сомона мана марамад инай моделшам фасон инам 140 сомон ишам хулас нигоҳ кунен духтаро инам тигровкаҳои фасони топовие ки озиам мепурса ҳама намудаш ҳастай ҳама намуд апай назокат 140 сомонӣ кардагиай барои шумо духтаро успед кунен и болопӯш будай духтаро диден ира мешава хачатоқа мисол мепӯшенда ана марҳамат беҳтарин вариант бу нархи дастрас мана ишам ҳамхелай болопӯшай киртабарин мепӯшен мана и моделшам хулоса 140 сомон сангчадоршам 140 сомон кадом моделе дидестен ку фасони хушрӯайна дидестен ҳамаш 140 сомонӣ успед кунен тамом нашида харидорӣ кунен ана баъд инаи болобдагиёш чанд сумай
чихенас ана ино боша бо 100 сомон ай духтаро дидена чихе фасон мана марҳамат беҳад хуш икрто чи икрто ҳамаш 120 сомони ани хикртои 120 сомонам доранд нигоҳ кунен доингои ғавси хушрӯай шушта мепӯшанд мана киртои очагӣ киртои фасони хушрӯ дар ҷои апай назокат як бори дигар такрор мекунам бозори корвон даян тарафи тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор интихоб хеле ва хеле зиёда духтаро биёен тамошобинон нигоҳ кунен киртапочаҳои духтагӣ тайёр подросткови размеро овардиянд нархошон 100 сомон паплинакам хушрӯ духтагия ина каседа дар курай бинависен доставкатон кунанд ана баъда найхи двойкачо ҳаст остин дарозак ино 60 сомон ай духтаро и размерош то 60 дирам мешава мана гилоша бинен чихо хушрӯ чанд гил дора беҳад фасонай 60 сомонӣ инчунин двойкои сабукак мепурсен мана 50 сомона аз иноям ҳастай киртапочаян мана бинен чихо гилои хушрӯш омадай дар ҷои апай назокат марамад омада аз наздик хитон бинен 60 то 62 64 амато ҳастай размер бозори корвон тарафи тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор инам ҷаҳ каддо меша дидестен гилои фасони хушрӯ ҳамаи ҳамин ина маникем пӯшидагия диден чихо фасон меиста 50 сомон духтаро диден 50 сомон рақамашон ҳаст омада натонен нависен апай назоката дар равакак худи шумода доставка мекуна беҳтарин интихоб бо нархи дастрас дидена 50 сомон 60 сомон 100 сомон дар ҷои апай назокат анам хел баё омадагия духтаро як буракак биненда двойко ина бурукошон кушу чи хушрӯ духтагия хичан фасонша бинен хушрӯай нархшон медонен 100 сомонай марҳамат каседа дар кураи 100 сомонӣ биёен харидорӣ кунен и маникен мужскоя я бароям хеле истода агарем хушрӯ чаяки духтаро ай пеш ма шумода нишон метим ана ин намудоям ҳаст иноша чанди карден 120 сомон нигоҳ кунен двойкачаяй двойкои хушрӯ бисёр овардагиай то 60 размер будай диден духтарако манай двойко чи 120 сомония анай атласиёра бинен духтаро абайни стил духтагиай ина каседа дар кора ина узорои фасони хушрӯш як ча дастон дагирена маникенора озмашмода ба қад нишон метим ёшам 120 сомон паплинакошон доинги ғавси хушрӯай бурукошон кати духтаро марҳамат 120 сомон то 60 размер меёбен дар ҷои апай назокат бозори корвон тарафи тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза даян ина биёен 9-ум қатор ҷои апай назокат интихоб хеле ва хеле зиёдай нарх дастрас ай духтаро баъди ҷада инчунин ласинаошон омадагия я ё чанд пулиян 30 сомония чанд намуд буруко поҷомо омадагиай мана то 60 размер ҳастай узорош аҳамиятин ҳар хелаяй марҳамат метавонен интихоб кунен доставкатон мекунанд 30 сомон